Новое радио. Новое радио, новое, Новое радио. Ladies and gentlemen, встречайте самое уникальное и неподражаемо неповторимое шоу «Девчат» на новом. Who run the world? Girls. Who run the world? Girls. Я смотрю, Апи Мавзуна оценила уже, да, нашу подложку. Да, Who да. run the world? Girls. Girls, girls. Здравствуйте, Мавзуна. Как у вас дела? Все хорошо? Салом, салом, миннатдор ҳастем барои даъвататон. Рости гап, як чиза гуфтам, қайд кунам. Вақте ки ба ин ҷо даромадам, нигоҳ кардам шумо хоҳарои зеборо, барои ҳамин мегӯям, шукрона бояд мо бигӯям, ки дар ватани озод ҳастем. Ба кадом хотир? Ба хотире ки агар солҳои пеша мо нигоҳ мекардем, занҳо якачин буданд. Имрӯз мо куҷое мерем, ку дар ҳама соҳаҳо занҳои мо кор ва фаъолият мекунанд. Барои ҳамин пеш аз ҳама суханро мо сар мекунем миннатдориро ба муҳтарам ҷаноби олӣ, ки имрӯз мо занҳоро дар ҳама соҳа озод карданд, ки на танҳо дар варзиш бошад, дар кадом соҳае бошад, набошад, мо озодона ҳам кор мекунем, ҳам фаъолият мекунем. Мо модари озод ҳастем, фарзандои мо озод ба дунё меоянд, озод фаъолият мекунанд. Барои ҳамин ташаккури зиёд барои даъвататон. Спасибо вам большое, что пришли, Мавзуна. Мы очень рады вас видеть. Легенда. Мавзуна Чориева, Бале, таджикская спортсменка, боксер, призер Олимпийских игр и чемпионата мира. Первая в истории таджикская женщина-боксер, выигравшая олимпийскую медаль. Давайте похлопаем, да, Мавзуне? Бале, бале. Обожаю. Я просто очень сильно люблю сильных женщин, поэтому для меня это вот. Я такая: о, мы такие, Эталон, да, это прям мы, вот да, сила. да. Чуноне ки Женская. Мавзуна қайд кардан, мефахранд, хеле ҳам хушбахт ҳастанд, ки духтаро аллакай ин қадар пешрафт шуданд. Мо низ, Мавзуна, гуфтанием, ки хеле мефахрем. Шумо низ дар ҳақиқат барои ҷумҳурии мо фахри миллат ҳастед. Маҳз шумо ҳастед, ки бисёриҳо шинос шуданд бо Тоҷикистон, дар бисёр ҷойҳо Тоҷикистонро шумо муаррифӣ кардед, аз номи Тоҷикистон соҳиби хеле ҳам ҷоизаҳо гардидед. Ва мо ҳоло, чуноне ки аллакай духтаро гуфтанд, хеле ҳам шодем, ки шумо ба ин ҷо омадед. Бори дигар хуш омадед ва мо умедвор ҳастем, ки як суҳбати хеле ҳам хубе дошта бошем ва баъд аз ин эфир ҳар се мо ба варзиш машғул шуданро шурӯъ кунем. За себя не отвечаю, но я надеюсь. Мавзуна, ответьте, пожалуйста, честно. Вот вы плакали когда-нибудь после своих побед или поражений? Расскажите нам, каково вот чувствовать себя вот победительницей Олимпийским или да. призером. Вот это ощущение того, что флаг, не знаю, вот это тебе дают медаль. И ты понимаешь, что Сейчас, тобой наверное, гордятся флешбеки у все. Мавзуны, да? Она Да. вспоминает это все. Ну, ман як чизро қайд мекунам: дар ҳама суҳбатҳо ман гуфтагиам, ман ҳақро гап мезанам, ба як хотире ки як ҷавондухтаре ё як писаре, ки дар суҳбати ма як кори хубро мебинад, як сухани хубро мегирад, барои ояндаи вай дар кор аст. Ака, мо яке аз ҷавононе ҳастем, ки Тоҷикистон моро беҳтарин ҳисобиданд, барои ҳамин бисёр касо пайравии моро мегирад. Ман ҳақро мегӯям, ки то 16-солагӣ ҳар рӯз гиря мекардам, ба хотири мардум қабул надошт, ба хотире ки мардум ба даст нишон медод, ки ин соҳаи мардона аст. Азобо пушти сар шуд, валекин вақте ки ман натиҷаро нишон медодам, оби чашм намерезондам. Ба хотири ман 18 сол дар ин ҷода оби чашм резондам ва рӯзе буд, ки танҳо ман бояд натиҷаи худро медидам. Барои ҳамин дар он ҷо танҳо дар ман намерасид, ки падари ман достижение, ҳамун медалро бинад. Баъд ашки дил буд. Ва ба хотири чӣ шумо мегӯен ашк? Шумо бояд бигӯен, шодӣ ба чиз баробар аст? Ман мегӯям, ки ман ду фарзанд дорам. Вақте ки ба дунё овардам, баробарӣ ба ягон чиз набуд, валекин ҳамин медал ба мисли ҳамин аст. Вақте ки ҳамиқа солҳо, ҳамиқа азобҳо, ҳамиқа гапу садоҳо, ҳамиқа мушкилҳои ҳаёт, пастӣ, баландӣ, зиндагӣ ва ҳамаи инро пушти сар мекунед ва дар ҳолате ки вақте нишон метед ба он шахсое, ки дар ту боварӣ надоштанд, дар меҳнати ту, дар фарзандои, ба падари модари ту бисёр сухано мешид, вақте ки нишон метед, бо дар бари ту меистанд, ки офарин мегӯянд, ҳамун ҳолат, бовар кунед, аз медалда ширинтар аст и вазминтар аст. Барои ҳамин медал баробари ҳамун ширинии вақти фарзанд ба дунё овардам ҳамин хел аст. Барои ашки чашм, ин ашки чашмро бояд мо нишон натиҳем. Ин чизро на ҳар кас меписандад, на ҳар кас дар бари ту сафи ту меистад, ки ин ашки туда қадрат кунад, як кас қибри амура расад. Барои ҳамин ин ашкро ҳам он касоне мебинад, ки ман аз худамро зиёдтар дӯст медорам, он касое мебинанд, ки бисёр арзанда бошанд. Близкие вам люди, да? Барои ҳамин ин медал барои Тоҷикистон буд. Вай ашк набуд, вай шодӣ буд. Вай нишон дод, ки мо занҳои Тоҷикистон озод ҳастем, мо миллати тоҷик фарҳанг дорем. Фарҳанги мо дар он ҷо даровардан, занҳо дар ҳама соҳа машқ кунанд, дар ҳама соҳа иштирок кунанд. Барои ҳамин бисёр бисёр аст ва вақти шуморо зиёд мегирам. Ну, ничего страшного, мы этого, мы такого гостя и ждали, да? Скажите, пожалуйста, вот путь именно к спортивному успеху, вот про сложные моменты какие-то, которые остались в вашей памяти и о которых вы не можете забыть. Ҳама рӯз барои ман қиин будааст. Ҳама рӯзе, ки аз хурдсолӣ то ин рӯз, ман фаромӯш намекунам. Ба хотири чӣ? Ба хотири ман ба мисли писар мегаштам, кӯшиш мекардам, ки писарон маро аз он ҷо сир накунанд, аз толор сир накунанд, аз мактаб сир накунанд, ба хотире ки дар баршон ҳамчун ҷура гардам. Ман мӯи сар надоштам, номам дигар буд ва ин ҳама мушкилиҳоро ман гузарондам ва он фаромӯш намешавад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ман нишон ки падари ман интихоби хато накардааст. Ман дар мактаб бо дугонаҳо бозӣ намекардам, изо мекашидам, ки ҷуро баъд мегуфтанд, ки ранги духтаракҳо қати духтаракҳо машқ мегуфта, дугона бозӣ мекунам. Ва лекин вақте ки ман баъд аз 15-солагӣ ба давлати Русия сафар кардам ва баъд баргаштам, ба ҷуром мегуфтанд: «Сағира, иту духта буда, ки мо бача дар мобаймо мегардондем». Ин яке аз вазминиҳои рӯзи зиндагии ман буд, ки ман худама нишона медодам, духтар будам, ба хотири варзиш. Ва дуюм ин буд, ки мардуми мо қабул намедонист, ки духтар метавонад медал гирифта. Дар ягон ҷо дастгирӣ намекарданд, маблағ ҷудо намекарданд. Он орзуе, ки ман доштам аз хурдсолӣ, дар Тоҷикистон натонистам нишон дода. Вақте ки дар давлати Русия ман машқро сар кардам, аз он ҷо натиҷаҳои баланд додам ва баъд аз падар гузаштанаш ман ба Тоҷикистон омадам. Баъд манро шинохтанд, баъд аз ин манро дастгирӣ карданд, ки аз номи Тоҷикистон бобурӯям. Мавзуна, ман савол додани будам, ки худи шумо инро интихоб кардед ва ё ягон шахси дигар, вале шумо аллакай қайд кардед, ки худо раҳмати падаратона ба шумо интихоб кардааст ҳамин касбро. Яъне то соҳиби ҳамин ҷоиза шудану маъруф шудан, маҳз падаратон ба шумо кӯмак мекард. Ҳоло ки шуморо дастгирӣ мекунад, мотиватсия метиҳад? Ака, рости гап, худо ҷояшаро ҷаннат кунад. Ман баъд аз як ҳафта Мавзуна Чорева шуданам падарам гузаштагӣ буд. Ин ҳаман дастовардҳои маро падарам дидагӣ нест. Ман 16-сола будам, ки падарам дар Русия гузашт. Ман мурдаро Тоҷикистон овардам ва баъд аз ин ваъда додам, ки дар зиндагӣ ман чизе шавад нашавад, ман бояд нишон орзуи падарамро рӯи вая шод кунам, ба хотири 16 соле, ки дар бари ман рост буд, ин чизро интихоб кард. Нагуфт, ки мардум мегӯяд, хештабор сухан мекунад, ба ин ягон чиз бовар намекард. Валекин як гап дошт: «Хушрӯ бош, зебо бош, духтари тоҷик бош». Прекрасные слова. Як чиз мегуфт, ки он натиҷае, ки ман мехоҳам ту ба даст биёрид, ман мехоҳам дар Тоҷикистон бошад. Ба кадом хотир? Ба хотире ки бояд дар он ҷо нишон диҳӣ, ки ин интихоби ман хато набуд. Албатта, ва чуноне ки мо мебинем, Мавзуна хеле хуб аз уҳдааш баромад. Да, если честно, хотела бы отметить этот момент. Мавзуна, я читала ваше интервью, где вы часто говорите о том, что ваш отец вас поддерживал. И для нас, например, дети, которые рождаются в 90-х, мы видели вот фрагменты, когда тебя не разрешали, и было очень много ограничений. Я помню, даже когда мы хотели танцевать, нам это все запрещали. Поэтому, если родители поддерживают, это прекрасно. Благодарим. Пусть земля вашему отцу будет пухом. Спасибо, что он вот поддерживал, и вы для нас достали эту медаль. Действительно, это повод для гордости большой. Мавзуна, перед тем, как я задам вам вопрос, я хочу вам сказать, что ранее, как девочки уже хвалили свои волосы, и мы похвалили, так как у нас генеральным спонсором является косметика Ян Cosmetics. Они производят шампуни, бальзамы для волос. Также у них есть чистящие средства, девочки. Те, которые хотят заказать продукцию, пожалуйста, зайдите на страницу Instagram Ян Cosmetics, забейте, и там будет вся их продукция. Также вы можете зайти на наши страницы, мы часто отмечаем своих генеральных партнеров. А возвращаясь к Мавзуне, еще раз добро пожаловать. Спасибо большое, что пришли. Мы очень рады действительно, что вы здесь. Мы лицезреем ваше очаровательное лицо. Вы говорили о поддержке и О том, что вот этот путь довольно был таки сложным. Я хотела спросить, вот сейчас ваши дети хотят пойти по вашим стопам, так как вы уже ранее сказали, что у вас двое очаровательных детей. Вот какой путь выбрали они? Кто-нибудь из них хочет стать также спортсменом или же наоборот они такие: «Мара мефура рок-звезда бошум»? Ну, мало ли, да? Ҳар як модар пеш аз ҳама бояд тарбияи хубта дар пеши ҳар як модар бояд нақша бошад. Ҳамчун як муаллима саҳар меравад, дарс метиҳад, вай дорад мо нақшаи дарсиша. Бояд мо ҳамира бидонем, ки фарзанда тарбия метиҳем, оянда аз вай кӣ баромаданша вай бояд интихоб кунад. Ман ҳам дар варзиш, ҳам дар хондан, ҳам дар дигар ҷиҳатҳое, ки барои ҳам солимии ҷисман, ҳам рӯҳан, ҳам физикӣ дар кор аст, ман барои фарзандои худ метиҳам ва ман бовар дорам, духтарам не, духтарам не, писарам 2,5 сола аст, боксёр аст уже. Вай ҳами аз саг баромада, ча бокс, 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 куҷо мерем, бокс. Ман мегӯям, камтар мушкил аст. Ман рости гап бисёр ҳолатҳоро мебинам, вақте ки мураббиёро ман мебинам, писарои худшона варзишгар карда, ва ё мегӯянд, ки азоб аст. Хоҳӣ ки тезтарак аз по биафтӣ, фарзанди худро варзишгар кар. Барои ҳамин агар интихоб кунад, ки гӯяд, ки модар, ман бокс меравам ё гӯштин меравам, ягон намудро интихоб кунад, ман розӣ ҳастам. Валекин гӯяд, ки пага духтур мешавам, ман розӣ ҳастам. Барои ман сиҳатӣ, саломатии он кас лозим аст. Ман бовар дорам, ба тарбияи ман як ҷавони ба номи Тоҷикистон мешавад. Я согласна. Действительно сложно, я думаю. Вот я на секундочку представляю, что я, к примеру, да, ну, дочка Мавзуны Чориевой, и я решаю быть спортсменом, например, пойти по ее стопам. И если есть же живой эталон того, что человек участвовал в Олимпийских играх, призер, и я же должна тоже как минимум этого добиться, и чтобы не говорили, да, яблоко от яблони далеко упало, да, действительно, да. Это очень сильный груз на шее детей, у которых родители как бы заслужены в любых сферах, там, спорт, кино, музыка, и когда ты пытаешься пойти по этим стопам, и ты будешь постоянно слышать то, что у тебя мама была лучше, вот мама у тебя, а вот ты не такая, как... И вот это постоянно, думаю, бьет. Ба фикри ман, ки барои як модар низ, вақте худаш медонад, чӣ гуна азоб аст боксер будан, вақте ки ҳамон дардро ҳис мекунад, иҷозат додан, ки фарзандаш низ ба ҳамин роҳ равад, каме душвор аст ё не? Будан лаҳзаҳое, ки шумо мегуфтед, ки не, он дардеро, ки ман ҳис кардам, шояд вақте ки зарба хӯрдаам буд? Ҳолатҳое ҳаст, ки шумо ҳамон чизро нахоҳед ё ки барои фарзанди мара як кас сахт нигоҳ кунад, ой, задану. Я думаю, если кто-то побьет даже в ринге где-то, не дай бог, Мавзуна такая: «Я вышла». Ҳамон чӣ гуна ҳолат аст? Домодо духтарои мара мегиранд, эҳтиёт бошед. Очаш боксера. Да, так и есть. Хуштомани золим, помните, фильм был индийский? Ин ҳолатҳо чӣ гуна бошад, Мавзуна, барои як модар, ҳамаи ҳаминро дониста иҷозат додан фарзанди худро? Аки, рости гап, боз ман мегӯям, ки ман дар оилаи калон шидам, меҳру муҳаббат буд, розигӣ буд, якдигарфаҳмӣ буд. Барои ҳамин барои ман лат бардоштан, ғалтидан ин ҳичи набуд, барое ки ман интихоб кардам. Дигар апаи ман духтуриро интихоб кард. Ман бовар мекунам, дар як рӯз 10-та агар аму лифт мегӯян, чӣ мегӯян, ҳамихе укол карда, ҳамаша мегашт. Ау хона мерафтӣ, мешок кашол, перчатка кашол, ҳама шикастагии хонаи ман буд. Барои мо беҳтарин, чӣ мегӯян, аму вая мода падару модар дод, ки кадоми дузанда мешавӣ дузанда, варзишгар мешавӣ варзишгар, духтур мешавӣ духтур. Лекин ҳамин чиза то ба охир расондан дар кор, аз ними роҳ нагард, ба гапи мардум, ба гапи як касе, ки тура дилшикаста мекунад, ба ҳамин набошӣ. Барои ҳамин ман дониста, ман медонам, варзиш танҳо шикастан аст, лат бардоштан аст. Валекин писари ман, духтари ман интихоб кунад, барои чи не, ман розӣ ҳастам. Валекин ман кор намегирам, вай дар кадом сад меравад, вай метавонад паго аз даст кашад, ман розӣ ҳастам, барои вай фарзанди ман аст. Ин дигар буда, шогирда муш ҳамин зада зада мебарӣ, дил месӯзад, валекин хел дигар буда, валекин ози фарзанда дигар аст, ин чизо озод. Поэтому слушайте своих детей, слушайте своих родителей в первую очередь и, конечно же, Новое радио. Мавзуна, вот скажите нам, пожалуйста, если бы вы не посвятили свою жизнь Я спорту, поняла. Кем бы вы стали? Снова спортсменом. Снова? Возрождение, да? На самом деле, вот когда мы только начали наш разговор, вы сказали, что долгое время в кругу своих друзей вас считали парнем, да, мальчиком. А если помните, был мультик «Мулан». Вот из-за того, что у нее отец заболевает, она вместо отца идет на войну, Мгм. И там же все думают, что это парень. и в конце не узнают, что это девушка. То есть Да, истинный да, воин, действительно, вот у нее вот прям сила духа, и вот я не знаю, как... Вот мне кажется, что это вот прям про Мавзуну. Я почему-то сразу вспомнила про этот Да. мультик. Мне почему-то еще вспомнился фильм индийский, я же люблю индийские фильмы, «Дангал», если кто-то смотрел. Амирхан там играет, где он учит своих Своих дочерей. Да. Потом да, он да. всегда Сам хотел весь. сына. Да. Вот почему-то мне еще вот эта история, где типа отец поддерживает, но там отец у них местами сильно перебарщивает, конечно же, но он вот вырабатывает в них Отаи ман дисциплину. Аз ин да сахттар кашидаги буд. Да? Да. Ман О. аз хурдсолӣ на хаяк ози мардум да аҳ мешаванд, ман аз хурдсолӣ, ну, каме телевизор тамошо мекардам ё бозӣ мекардам кати кӯдакҳо. Барои ман танҳо машқ буд, машқ буд, машқ буд. Мгм. Значит, вот схожесть есть, да? Барое ки мо се духтар ҳастем, як писар. А, Барои ҳамин понятно. Вақте духтар ба дунё меояд, духтар меояд, духтар мебиёд, и мада мегӯяд, агар ҳамин духтар ба дунё биёд, ба мисли Бачаш писар калон мекунам. Мекунам. Аз ҳамун рӯз, аз рӯзе ки аз роддом мебароянд, номи маро намегӯям, чӣ мегӯяд. Бале, мо мехоҳем бидонем. Каку мардуми клуб агар ами вай надошта, я лақабе надошта боша, ба гап Да, есть такое. вай намешавад. Барои ҳамин мардуми клуб агар гӯш кардеса бошад, ҳама медонад лақаби маро. О, надо в Куляб поехать один раз узнать. Агар гӯянд ки хонаи Мавзуна барен ку, вай ё намебаранд. Агар лақабама гӯем, баъд мебаранд ки ҷо дар хонаи мо. А, интересно. Если наши зрители, если вы слышите нас, пожалуйста, позвоните нам, скажите, как же вы Юля, там назвали Инстаграм Мавзуну. нависен. Да. Да, наши номера, кстати, 55 00 55 955. Это номера Телеграм, WhatsApp и Viber. Если у вас есть какие-то вопросы к Мавзуне, вот тот самый удачный день, Момент, когда вы чтобы можете спросить, задать да. свои вопросы. А что вы скажете про питание? Вот как вы питаетесь, чем вы питаетесь? Вақте ки ба машқи профессионалӣ будам, вазни ман камтар буд аз вақте ки ман рақобат мебурдам, 60 кило будам, валекин вазни ман худам 51, 54, зиёди зиёд 57 кило буд. А баъд аз анҷоми варзиш вазнам ба 60, 62, 63 расидааст. Ман бисёртар ҳами субҳ салат дӯст медорам, тамом. А витамин, он чизе ки доруворӣ мегӯянд, ростиге ман бовар намекунам, барои ки Худованд ҳар як инсонро қувваву дармон додааст, бояд шумо ҳаракат кунем ба қувваи тозаи худ. Ман ростига 50% ҷигар дорам, ҷарроҳӣ бисёр дорам, аз ин ҷиҳат, аз ҳисоби пеш аз ҳама варзиш буга мешавад. Аз ин ҳисоб ман то ҳол ягон дору истеъмол намекунам, ягон протеин меган, дигар дигар меган. Ман то ҳол даҳсолаҳо мешавад ки он допинге ки ман супоридагиам, ячейкаҳои ман то ҳол ямани ҳаст, метавонанд хабар гиранд. Беғарз аз ҳама да ин зиёдтарин болнол барои ман буд и парацетамол. Дар ҳолате ки хело дард зиёд ҳис мекардам, ҳамин ду чизо истифода мебурдам. Дигар оши брида, оши тупа, зелен ки дар Тоҷикистони мо ҳаст, не ки қурутоб соб наметавонам хӯрда, рости гап. Ҳама қурутоб мегӯянд, не, ман оши Нравится брида вам? Мегӯям, не. Вай хайр, рости гап, дар вай дигарон намерасам, вай чи аст мехӯранд? Фатир. Да, фатир, чака. Чака, фатир, Овощи. руған. А, Руғани желудок, зира. да, желудок. Да, для желудка это, конечно Да. же, я вам так скажу, это Не, ужасно, Да, конечно. есть Агар такое. қурутоби мардуми кӯҳистон бошад, ман розӣ ҳастам. Ва ё ҳами қурута об мекунанд, фатира мешкананд, руғаи зағираву ба пиёза ози. Да. Это чисто қурутоб. Боз Қурутоб мегӯям, хӯред. қурутоби гӯштӣ биёем. А. Ман мегӯям, бо қурутоб гӯштӣ мешавад. Я надеюсь, остальное. грибы скоро туда не Да, добавят ещё. шампиньоны. Шампиньоны. Кстати, Мавзуна, я вот хотела, знаете, о чем у вас еще спросить? А, что вы посоветуете новому поколению? Вот девочки, которые смотрят на вас, они маленькие, они смотрят. Барои Хотим, варзиш? да, вот хотим быть как Мавзуна, хотим вот заниматься спортом. Есть ли программы по поддержке? Куда они могут сходить, например? У меня тоже есть племянницы, и я не знаю, может быть, они не будут спортсменами в будущем, но в целом же самооборона на всякий Ман случай, да. пеш аз Вот. ҳама ози як чизро мегӯям: варзиш пеш аз ҳама саломатӣ хуб метиҳад. Метавон вақте зан солим бошад, ҷомеа солим аст, фарзандои солим ба дунё меяд, ҷомеа пеш меравад. Дуюм, худкушӣ аз байн меравад, вақте ки шахс ба варзиш машғул мешавад. Ак ба кадом мақсад, биё оддӣ фаҳмонам, одамои оддӣ фаҳманд. Вақте ки мошинро ай мекунӣ, аз рӯи 60 мотори мошин садо намебарояд. Вақте зиёдтар мекунед Ҳаракати мошин дигар мешавад, садош дигар мешавад. Инсонани ба мисли ҳамин аст. Вақте ки аз қувваи ҳамун худаш, қувваи оромии худаш мебарояд, мағзи сар коркунӣ дигар мешавад, кори дил дигар мешавад, фишори тана дигар мешавад. Ҳамин ҳолата мушкил аст, бояд ҳамин вазминира бояд гузарӣ. Ҳамин ҳолатҳое ки худкушӣ мешавад, ҳамин варзиш намебонад. Варзиш, медонед, дар ҳолате ки ҷанг мекунӣ, мезананад, ба нокдаун, нокаут меравӣ, номус мебардорад. Бояд ҳар як фарзанди мо, ҳар як оилаи мо, марда корама, пеш аз ҳама илтимос мекунам, ина бо илтиҷо мекунам, барои профессионал буданашон не, занҳои худро не, ба хотири солимиш ҳар рӯз дани дари духтур нагиранд, валекин занҳои худро дар алоҳида толорое ҳаста, ки дар он ҷо мардо даромадан наметавонанд, бе сум метавонанд машқ кунанд, фарзанди солим ба дунё биёрад. Он вае ки доруе ки ваё аз духтур вай мекунанд, иҷозат мегиранд, вай метавонад варзиш бе ягон чи муолиҷат кунад, табобат кунад. И касали асаб метавонанд варзиш қоти осон шавад. Он чизое ҳаста, ки варзиш ин чизро нигоҳ медорад. Баъд дуюм, он ҳолате ки подсознание ҳаста, сознание одам аст. Ҳамун ҳолат дар вақте ки одам ба ғазаб меояд, мехоҳад ягон корро ба вай кунад, варзиш вая манъ мекунад. Вай чӣ хел аст? Бо хел местед, истода фикр мекунӣ, ки ҳамин кора кунам, оянда чӣ мешавад. Ба кадом хотир? Ба хотире ки дар як ҳафта ҳар як варзишкар на камтар аз 10 километр медавад. 10 километр, 30 километр ҳисоб кунед. Беғараз ӯ бо машқҳое ҳаста, ки дар толори варзишӣ машқ мекунанд. Ҳам обу тоб бадан хушрӯ мешавад, ҳам саломатӣ, ҳам уверенность в себе пайдо мекунӣ, ҳам бо ҳамин чизо пас мешавад. Барои ҳамин, ҳами барои ҷавоно ман як чиз мегӯм, ки пеш аз ҳама худашонро дӯст доранд. Вақте худатро дӯст дошти, як кас дӯст медорад. Вақте худатро ҳурмат кунӣ, ҳам ҷомеа, ҳам мардум, ҳам хештабор, ҳама ҷой ҳурмати иззати ту ҳаст. Барои ҳамин инами дута чиза дар мади аввал мебонанд, ман бовар дорам, на худкушӣ мешавад, на ҳолатҳои ба зӯроварӣ дар занҳо мешавад. Инами чиза мо бояд донем. Занҳо бояд донистани ҳурмати иззати худро. Агар ҷомеа ҳозир як 20-30 фоиз, ман нигоҳ дорам, занҳои худмо мақоми худашон гирифтанд дар ҷомеа, валекин бояд мо зиёдтар не, бояд мо ҳаракат кунем, ки ҳамчун модари худашон занҳои худро дӯст бидоранд, ҳамчун ховарои худшон бонанд, на ин ки вай духтари бегона аст, бо ӯ як каме мазоқу як каме. Ози сайтҳое ҳастае, ки мебинӣ, ба тоба медароед. Ҳамун шахсе ки ҳамин чиза мебонад, вай фикр намекунад, вай бо як фарзанд дига ба дунё меорад, вай бо зани як касе мешавад, ховари як касе аст. Ҳамин мега: сад каъба чапа кун, дили як касеро озор накун. О последствиях не думают. Ҳамин ҳеҷ чиза ҷомеаи мо, агар мо ҳаррӯза кор кунем, мо барномаҳое дорем дар Кумитаи миллии олимпӣ, комиссияи варзишгарон, мо дорем барномаҳои гендерӣ, мо дорем барномаҳое, ки минтақавияи берун аст. Метавонам бо Дилшод Назар озод суҳбат кунам, бо ман суҳбат кунанд, чӣ кор кунем, чӣ кор кардан дар кор аст. Ҳама чӣ бепул аст, толорҳои мо бепул аст, дарсҳои мо бепул аст. Метавонанд, 24 соат дарҳои Кумитаи миллии олимпӣ кушода аст, метавонанд бия ҳамсӯҳбат шаванд. Ки ҳамин вақте ки ман озод будам, ман бо мураббиё суҳбат мекардам. Вақте ки маро техникаро ишон медоданд, мегуфтанд, ки ман ба мисли як сател туда об метиҳам машқ, валекин дар ҳолати рақобат ту метавонӣ як 10 проценти инра истифода бурда дар автоматизм. Вақте ки муошират озод мешавад, ту метавонӣ назди ин касо суҳбат кардан. Бояд изо накашем, бояд омада суҳбат карда қатъи як шахсе, ки дар ҷомеа номша гузошт, дар дунё гузошт, вай просто нагузошт. Дар ин ҳолат мо ани буд, дилшикастагӣ буд, мо ани мехостем аз зиндагӣ равем. Ба кадом хотир? Як кас моро пас мезад, як кас мода боварӣ надошт. Ами ҳолата мо худ мо баровардем. Аваё бояд як раҳи хондан, як раҳи таълими дигар ёфтан, бо одамои беҳтарин суҳбат. Агар круги ин одамо ҳамихе бошад, ба смс ту меравӣ, валекин ту беҳтарин одамо қатӣ шишти, ман бовар дорам, рӯз ба рӯз ақидат дигар мешавад, рафтори дигар мешавад. Ман бовар дорам, ки бо зиндагии хубани бурда метавонед. Есть Так вот и есть. таджикская поговорка: «Бо моҳ шинӣ, моҳ шавӣ, бо дег шинӣ, сиёҳ шавӣ», Бале, да? бале. А на русском говорят: с кем поведешься, от того и наберешься, или скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Согласна, действительно, если собрать вокруг себя действительно умных, мотивированных людей, то они будут заставлять тебя быть таким же, ставить цели и достигать их, потому что у тебя пример перед глазами. И действительно, если есть курсы, девочки, не просто девочки, опять же, да, мальчики, девочки, все, кто хотят заниматься, вот Мавзуна Чорива сказала, что есть Есть возможности бесплатно заниматься, поэтому занимайтесь. Не обязательно идти вот профессионально, но при этом как минимум вы сможете защитить себя и быть уверены, что если кто-нибудь, не дай бог, ночью нападет, вы как минимум сможете дать сдачи. Потому что мы уже давно не маленькие хрупкие девочки. Занҳо бисёр менависонанд дар сайтҳои ами чӣ мегӯен ба калимаи хубаш, социальный сети, мегӯяд ки шумо чӣ хеле бизанам, илтимос, боз ба хотири задан не, ба хотири саломатитон, ба хотири рӯҳиятона ба қувват кардан. Ман розӣ ҳастам, ки қатъиан шу ҳаматон ҳамкорӣ кунам, писаро, духтарон. Паго мебинӣ, ки шӯи ҳамашон ба сари Мавзуна омад. Синяками, да, вот так. Як касе як вай ёфтам, як бародар дид, гуфт: «Биё, як сурат гирем». Ман гуфтам: «Майли, хай». Бисёр касо мегирад, сурат гирифта, гуфт: «Ҳамин зани тарифим да барам, бугум, ки ина пешаи худат ёфтам». Яъне номи Мавзуна дар бисёр оилаҳо ҳаст. Сейчас я позову Мавзуну. Я тоже буду так пугать теперь, дай бог, когда будет возможно, мужа, не вздумай. Сейчас Мавзуну позову. Что хотела сказать, то у меня Фатима Зухра, у меня сестренки и братишки Хасан, Хусейн. Вот Фатима пошла именно, можно сказать, и по вашим стопам, потому что она очень любит спорт. Сейчас она уже вот на протяжении 2 лет занимается смешанным единоборством, унифайт. Вот занимала места еще. Вот один раз, смотрите, как вообще все было. Она приходила домой, и домашним это не нравилось. И я, если честно, уже сама немножко созрев в сознании, поняла, что лучше ее поддержать, потому что если мы сейчас будем говорить, что нет, не надо, тебе это не идет, ты же девушка, наоборот, это ее сломает, и она будет нас ненавидеть, членов своей семьи. Поэтому вот мы ее поддержали, и когда у нее какие-то соревнования, она постоянно приходит и говорит: «Вот, аяҷон, ма амирӯз соревнования дорам, мхмх», видео скидывают друзья, я смотрю, как она там бьет кого-то. Я не люблю, конечно, насилие, да, но когда выигрывает твоя сестренка родная, это вот гордость и честь. Был один момент, когда она руку себе сломала, мне было очень больно. Честно, я не представляю, каково людям, у которых вот у детей ломаются руки, да, или что-то вообще из-за спорта. И были моменты, когда ей говорили друзья, что вот видишь, это из-за спорта, это вот плохо, а мы же тебе говорили. Но мы вот семьей поддержали ее, сейчас она до сих пор туда ходит, практически мастер, кандидат, да? Мастер спорта. Мастер спорта, да, она. И вот сейчас она уже бесплатно, кстати, ходит в свой зал, обучает уже других детей, и вот ей это нравится, понимаете? Да. Теперь я хочу дружить с твоей сестренкой, если честно. Она повзрослеет обязательно. Она в 11 классе. Хоҳарат аз пушти ту нарафтааст. Да. Подождите, я тоже где-то. Занимаюсь йогой. Як моҳ ба йога машғул шуда будам. Нет, нет, я год занималась йогой, потому что у меня со спиной были проблемы, и действительно мне это очень сильно помогло. Столько денег потратила на лекарства, вот честно. Лучше бы сразу на йогу пошла. Новое радио. Что ж, друзья, мы вернулись. Не хотим заставлять вас долго нас ждать, потому что это, знаете, пусть будет историческим моментом для нас, да, для шоу «Девчат», когда сам олимпийский призер Мавзуна Чориева, девушка, про которую вообще в целом весь Таджикистан знает, и не только. Вот, весь мир. Весь мир даже, да. Каково это, да? Я, если честно, 2-3 года назад даже и не думала, что буду сидеть рядом с Мавзуной, честно. Поэтому это вот слова комплимента. Знаете, Мавзуна, вот тогда, когда вам говорили, что вы не добьетесь чего-то, да, в жизни, там, именно в плане спорта, или что это вам не поможет, зачем вам это делать, вот сейчас в такие моменты начинаешь понимать, что все это было проделано не зря, и вы прям огромная молодец, честно, мы вами гордимся, потому что мы вот защитники прав женщин, защитники вот женщин, да, нас некоторые люди называют феминистками, те люди, которые не знают в целом значение слова феминизм, они думают, что вот это те, кто голову не моют по полгода или не моются, это не так, это те люди, которые ценят женщин, любят женщин и понимают, насколько им сложно на самом деле носить в себе вот, добиться, добиться чего-то именно в мужской сфере. Что-то, что априори считается мужским, и в целом не относим себя ни к феминистам, ни к кому-либо еще. Да, есть. Просто мы сидим, даже если здесь был бы Дильшод Назаров, мы, конечно же, бы им восхищались, но когда сидит напротив девушка, женщина, и ты смотришь в глаза и понимаешь, что, значит, и ты можешь. И все могут. Просто нужно постараться. Вот почему, наверное, это ближе. Бале, Ганҷина ва хубон гуфтаниян, ки мо беҳад фахр мекунем. Да, так и есть. Ба мо муяссар шуд, ки имрӯз дар паҳлӯи чунин духтар, чунин зани муваффақи Тоҷикистон ҳузур дорем ва як суҳбати хеле ҳам хуб дорем. По мне тогда очень продуктивный получился Бале, бале. Эфир. А скажите, пожалуйста, Мавзуна, вы любите водить машину? И какая марка вам нравится? Ман ози аввал як табу насиҳат мекунам. Так. Знаешь, рости гап, ман Ближе к микрофону, пожалуйста. Аз хурдсолӣ бугӯям, ки нағз медидам мошинаи киниро. Ман дорам мошин, то ҳол сари чамбараки мошин ҳастам, валекин як чиз мегӯям, ки агар ман ози Мерседес медоштам, Гелик медоштам, баробари Ласети ман меравад. Валекин ман беҳтар аз ин мошино мошини Ласетиро интихоб кардам. Ба хотири чӣ? Ман оилаи калон дорам, ман фарзанддор ҳастам. Барои ман оилаи ман яке мешавад, занг мезанад: «Мавзуна, фалон чи лозим аст?» Ман зиқ мешавам, агар негӯям. Барои ҳамин 10 сол мешавад, ба Ласети мегардам. Агар лозим бошад, бо 10 солега мегардам. Ба хотири чӣ? Ба хотири меҳнати нами дастои ман аст. Барои ҳамин аз ҳама маркҳои дигар дар бисёр ҷо дар баробари дигар мошина мешавам: «Апа, мошин алиш намекунӣ?» О, барои чӣ алиш кунам? Дар 100 километр 6 литр бензин мехӯрад, баробари мошинои ва ё ҳамун куҷое ки ва ё меравам, ман меравам. Аки ба кадом мақсад? Ба ҳамун мақсаде, ки шумо мошин гуфтем, ман хело дӯст медорам мошинаи кинеро. Рости гап, бо ҳамун италиани дӯст медорам. Шумо хит кардед, чи хеле Да, дӯст да, медорам. Да. Лекин ҳамира мегӯям, ки эҳтиёт кунанд, ки ман ба садама дучор шидам, як 5 сол пеш буд. Баъд аз ин ваъда додам, ки аз рӯи 80 зиёдтар рай намекунам. Все, мы поняли, да, Да. Советы от Мавзуны. Кстати, мы теперь знаем вашу любимую марку, а Да. теперь хотим, чтобы вы тоже узнали нашу любимую марку. Это Ян Косметикс, наш генеральный спонсор. И этот подарок специально для вас от нашего генерального партнера. Пожалуйста. Не зря Фарида целый час говорила о том, какие у нее шелковистые волосы. Хотим, чтобы они и у вас были такими же. Кстати, Да. у Фариды была игра подготовлена для вас. Да. Она несложная, легенькая, поэтому, Фарида, начинай. Рости гап, ман ҳамиро истифода мебарам, косметика не, хуби ҳамин чиз доде. Ага, да. Вот. Из Атмина, да? Яъне ки мо Чёрный беҳуда тмин. Нагуфтем, ки ин хеле ҳам шампуне аст, ки Да. хеле ҳам нағз аст ва хеле ҳам сифати хуб дорад. К игре, Фарида? Хуб, Мавзуна, барои шумо мо як бозӣ омода сохтем. Бозӣ чунин аст: мо ҷумлаҳоеро мегӯем, ман аввали ҷумларо мегӯям ва шумо бояд бо ду-се калима ҷумларо ҷамъ баст кунед. Ҷумлаҳо осон ҳастанд, аллакай қариб ки дар бораи ҳама инҳо мо гап задем, вале дар ин ҷо бозӣ, яъне шумо бояд зуд ҷумларо ба охир расонед. Ман ба худ касби боксёриро интихоб кардам, чунки Чунки як духтари шавам, ки дигарро ибрат гиранд. Боксёр будан мушкил аст, чунки Чунки даст сарат мезанад. Мавзуна Чориева гиря кард ҳангоми тамошои филми Филми это 3 метра, не, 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 виноваты. Виноваты звезды, да, знаем. Мавзуна Чориева мерақсад танҳо дар суруди Рости гап, бисёр шабнам дар рақс мекунем, ҷои дигар нест. Мавзуна Чориева куртаи А, тоҷикӣ юлдуз кам бо. мепӯшад, чунки Чунки аки ба походкои ман камтар мушкил аст. Духтар бояд ба варзиш машғул шавад, чунки Барои солимӣ. Ба шоу Девчат омадам, чунки Чунки барои таклиф кардан, ташаккури зиёд. Спасибо Спасибо большое, большое. Мавзуна. Дорогие Да. друзья, это был шоу «Девчат». У нас в гостях была Мавзуна Чориева. И все эти 2 часа вещали Ганджина, Хубон и Фарида. Спасибо вам за то, что вы слушаете нас все это время. У нас в следующий четверг будет еще и другой гость, Мавзуна. Вам спасибо большое за то, Спасибо что пришли. большое. Удачи вам всем. Барои шумо Пока-пока. саломатӣ. Спасибо. Спасибо. Новое радио.